салому алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстон, моҳи шарифи рамазон наздик омода истодааст ва бисёри мо дар ин моҳи муборак либосеро мехоҳем ба бар кунем ки форам ва кушоднишин бошад. акнун мо инро ба назар гирифта либоси истеҳсоли Кавказро бо номи Навил бароятон пешниҳод мекунем ки 100% таркибаш мақтаи табиӣ мебошад. размер аз М сар шуда то 6XL-ро дар бар мегирад. дастсафка на танҳо ба худи Русия, инчунин ба Тоҷикистон низ дорем ки шумо метавонед ба падарони худ туҳфа фармоиш диҳед ва мо бурда мерасонем. барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран буда нависед. чӣ гунае ки медонед, фардо мусобиқаи SX70 дар Москав баргузор мегардад ки дар он 5 варзишгари тоҷик баромад мекунанд. аз қабили Азам Ғафуров, Ҳафиз Саидбеков, Абдулҳамид Давлатов, Мақсуд Замонов ва Искандар Мамадалиев. аллакай ҳамаи варзишгарон дар Москав қарор доранд. дирӯз варзишгари тоҷик Азам Ғафуров тариқи саҳифаи аслии инстаграми SEA аз ҳамаи мухлисоне ки ба тамошои ин мусобиқа мераванд хоҳиш кард ки қонунҳоро риоя карда варзишгарони тоҷикро дастгирӣ намоянд. Пришли поболеть за нас, как всегда, как вы умеете, но я хочу обратиться отдельно, чтобы вы, какой бы исход боя не было, чтобы вы вели себя достойно, чтобы мы находимся все равно не дома, за пределами Родины, поэтому чтобы вы соблюдали все законы и четко болели за нас. ёдорас мешавем ки Азам Ғафуров бо варзишгари бризилиягӣ Алан Гомеш дар кадри асосӣ вомехӯрад ки дар сурати дастболо шудан Азам ба даври финали гран-приро хат меёбад ва барои соҳиби $1 миллион шудан як қадами дигар мемонад ки мо ба Азам муваффақиятро орзу мекунем. агар хоҳед ки эфири ин муҳорибаро тамошо кунед, пас дар телеграм-канали мо обуна шавед ки силкаш дар комментария гузошта шудааст ва мо дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем то видеоҳои баъдӣ. хайр.